ба болои Каъба баромадани якчанд шахси номаълум тамоми мусалмонҳои дунёро аллакай ғазабнок кардааст. дӯстон, мехоҳед ки ин шахсонро шумо фаҳмед киҳо ҳастанд ва чӣ ҳастанд? Пас навори моро то охир тамошо кунед. Иншоаллоҳ наворро ман мегузорам, шумо дар ин бора маълумот мегиред. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. шахсоне ки болои Каъба баромаданд ва дирӯз ин хабар дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр ва паҳн гардид. дар ин видео Муҳаммад ибн Салмон бо чанд посбонҳои худ болои Каъба мебароянд. дӯстон, агар шумо хоҳед чунин мавзӯъҳоро зиёд кунед, пас канали моро дастгирӣ кунед. лайки худро дариғ надоред. лайки шумо фақат барои паҳн гардидани наворҳо кӯмак мерасонаду халос. Каъба ин масҷиде ки дар дунё аз ҳама беҳтарин ва поктарину муқаддастарин макон мебошад. дар ин макони муқаддас чанд паёнбарон ва аз ҷумла паёнбари охири замон Муҳаммад ибн Абдуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам низ зиндагӣ кардааст. Каъбаро пеш аз омадани дини ислом мушрикони Макка низ муқаддас медонистанд. дар ин ҷо бисёр муъҷизаҳо содир шудааст. барои мисол, Абраҳа барои Каъбаро вайрон кардан вақте бо аскарони худ меояд, худованд бар онҳо ва барои дифоъ аз Каъба паррандаҳои абобулро равон мекунад. паррандаҳо дар доҳони худ яктои санг гирифта меораду аз боло ба онҳо мепартояд. ҳар як санг онҳоро шикоф ва пора пора мекунад. акнун барои навори паҳншудаи Муҳаммад ибн Салмон нигоҳ кунем. писари подшоҳи Арабистон мебошад. кори кардаи писари подшоҳ тамоми мусалмонҳои дунёро дар ҳайрат ва ғазабнок кард ва фикри худро онҳо баён карданд. чаро Муҳаммад ибн Салмон, яъне ки писари подшоҳи Арабистон дидаву дониста болои Каъба баромад? чӣ ҳаққу ҳуқуқ дошт? ва ин кори кардааш аллакай дили чандин мусалмонҳои дунёро захмгин кард ва фикри худро бо норизогӣ баён карданд. дӯстон, шумо низ фикри худро дар зери комментария нависед. кори кардаи ин дуруст буд ё ин ки не? ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.